аз ҷумла ҳуҷҷатгузориҳои худшонро дуруст намекунанд, аз сафар ба Русия баргардониданд. Спецприём мебаранд ва баъд аз спецприём рӯй мекунанд. Мегӯянд яка писарҳоро хизмат мебарам. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. вазир дар бораи муҳоҷират чӣ гуфт? Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳамин нафарҳое ки айни ҳол маро тамошо кардесен, барои пешрафти мо ва барои дастгирӣ кардани канали мо, агар ки шумо бихоҳед соҳиби 70 дона падарка бишен, комментарияро бубинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай, ҳамуро дар телефонтон сахранит кунен ва дар WhatsAppш салом бинависонен. Тамоми информатсияҳош ба шумо мерава ва мо 70 нафари шуморо соҳиби падаркаҳои аҷоибот мекунем. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. вазир гуфт, Федератсияи Русия 17 000 муҳоҷири тоҷикро дар ним сол аз қаламрави Русия ихроҷ карданд. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон сабаби ронда шудани муҳоҷирони кории тоҷикро гуногун аз ҷумла риоя накардани қонунҳои Русия медонанд. яъне ки аз сабабе ки бисёри шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон рафта дар Федератсияи Русия ба қонуншиканиҳо роҳ метиҳанд, аз ҷумла ҳуҷҷатгузориҳои худшонро дуруст намекунанд. аз яке аз сабабҳои муҳимаш барои депортатсия кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин мебошад. яъне қайд карда гузаштанд ки дар ним сол 17 000 шаҳрванди Тоҷикистонро аз ҳудуди Русия ихроҷ карданд. дар ин бора дар нишасти матбуоти Гулнора Ҳасанзода, вазири кор ва муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. ҳасанзода сабаби ронда шудани муҳоҷиронро гуногун аз ҷумла риоя накардани қонунҳои Федератсияи Русия медонанд. ти айни ҳол ба назар мерасад, аз ҷумла надонистани забони русӣ вақти сафар кардан ба Федератсияи Русия яке аз сабабҳои муҳим дар ҷомеа ба назар мерасад. вазири тоҷик гуфт, ҳангоми санҷиши ҳолати манъи вуруди шаҳрвандон ба Русия 4731 нафарро 4163 нафарро мард ва 568 нафарро зан ки дар рӯйхати манъшудагон дар маҳзани маълумот мавҷуд буданд, аз сафар ба Русия баргардониданд. яъне ки мо доим ба шумо мегем ки пеш аз ба Федератсияи Русия ба шуғли аҳолӣ муроҷиат бикунед, ҳамаи даниёи шуморо проверка карда метиҳанд ва дар ин бора вазир низ қайд карда гуфт ки ҳар нафаре ки барои манъи вурудуш омада муроҷиат кард ва тафтиш карда биромаданд, дар умум 4731 нафар дар 6 моҳи аввал мебошад ки пеш аз ба Русия сафар карданшон рафта дар шуғли аҳолӣ даниёи худшонро проверка карданд. ин ба манфиати шумо мебошад, бародароне ки ба Русия сафар карданед. ва инчунин ёдовар мешавем ки чанде пеш мудири агентии ҳавонавардии ҷумҳурии Тоҷикистон низ қайд карда гузашта буданд ки нафарҳое ки дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия дармондагӣ буданд ё ки бозпас ба ватан равоншон карданӣ буданд, онҳо низ 3400 нафара ташкил медоданд ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шуданд. ин буд як информатсие ки аз ҷониби вазир пешкаши нафарҳои ба Федератсияи Русия сафар мекунанд шид, ё ки аз Русия манъи вуруд доранд, ё ки Русия то имрӯз чӣ қадара манъи вуруд кардагиай, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳем ба границаи Қазоқистон сафар бикунем, ё ки нафарҳое ки мехоҳем аз шаҳри Питер ба шаҳри Москва биёен бо тариқи такси, ина рақамошон дар рӯи экран мебирояд, занг бизанед, ҳатман айноми ма гап занед, шуморо бо нархи арзон ба Москва меёрад, ё ки аз Москва ба границаи Қазоқистон. як кас нависондаи акама вапше документ накардам, метавонам ки Тоҷикистон бирам, 3 моҳ бестон биём, мешавад? ҳозир дар ҳамин ҳолатҳо ҳамин чиза ба назар гирифтесиянд ки вақте шаҳрвандони хориҷие ки дар Россия документ кардагӣ нестанд ва аз Россия берун мебироянд, ягон мушкилишон ки намешавад, 3 моҳ бояд ки дар Тоҷикистон бестанд, баъд ба Федератсияи Русия сафар кунанд. ира коркунои фурудгоҳҳо дар Федератсияи Русия ба шаҳрвандон чунин гуфтанд. нафарҳое ки омадан 1 ҳафта истоданд ё 2 ҳафта истоданд, обратно ба Россия сафар карданд, ҳамин хел гуфтаашон ки бояд аз инҷа пас 3 моҳ дар Тоҷикистон бесен ва баъд обратно биёен. як кас нависонда якаи Сорбон, ма дар Казанам, метавонам дига ҷо бирам, метавонам бе документам, метавонам бирам. мисол ай Россия беруна дар назар дошта бошӣ, вақте ки ту аз граница мебироӣ, вероятност бисёртаре ки тура запрет навиест кунанд, ба хотире ки ай граница биромаданда бисёри ҳолатода
дар таможни контрола гузаштан аз шумо ҳамон ҳуҷҷатҳое ки барои шумо лозим мебошад дар Русия пурсон мешаванд ва дар ҳолати пешниҳод накардан имконият астае ки запретон мекунанд. Муъмин нависондай: ака салом, дар Русия агар военни учёт намонӣ, гражданство российски автоматически отменит мешавад? Точно, ки мегӯяд? Бале, отменит мешавад. дар ин бора Думаи Давлатии Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки ҳар касе ки дар учёти военнӣ намемонад, паспорти российскиш аннулировад мешавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алейкум ака, ман якум бора ки Россия мерам, ягон проблема мешава раҳда? Пешакӣ раҳмат. Раҳда худованд соҳ саломат бурда бирасонатон ва дар фурудгоҳ дар назар дошта бошӣ, вақте ки бори якум сафар мекунӣ, ҳамун таможни контрол ва дополнительни проверкае ки ҳастай, ба саволошон хушру точно ясно ҷавоб дода бутонӣ, вероятност бисёре ки ту озодона бигзарӣ бирай. Як кас нависондае ки мана 15 рӯз срок додагиам, 3 моҳ пеш мешавад, ҳоли биромадагӣ нестам, чӣ мешавад? Вақте ки шуморо муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун муброем, дар ҳолати видваренӣ кардан, запрет на въезд кардан, шумо бояд ки тибқи ҳамун муҳлат аз Россия берун муброем ва ҳози нафарҳое ки ҳамин чизоро риоя намекунанд, амал намекунанд, вақте ки дар аэропорт вақти омадан агар бихапаншон, аз рейс мегардонанд, спецприём мебаранд ва баъд аз спецприём рӯй мекунанд. Як кас нависондае ки салом ака, дар бораи яккаписаро видео накардӣ ку? Бародари азиз ва гироми қадр, худованд розӣ бошад, пагоҳ як видео мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем ки яккаписар мақсад чӣ кор куна аз даъват ба хизмат озод мебошад, чунки дар комментарияҳо рӯзои охир бисёр савол шудесае ки меган яккаписарҳоро хизмат мебарам. Мо ҳамаша худованд розӣ бошад мефаҳмонем ва шумо интизор бошед. Ба ҳамин видео имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Render Forest.